салом. барномаи хабари имрӯз сешанбе 11 октябр аз студияи радио Озодӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. Сархати баъзе хабару гузоришҳои муҳими рӯз. ҷавони 17 сола иддао дорад ки ходимони комиссарияти ҳарбӣ ӯро латту кӯб карданд. Машина до каса кашода шино. Пеши барам савардам задам видим айтам пешкасаги набини. Я сармадарона нажисам баҷаги. коршиносон Афғонистонро сарчашмаи нооромии Тоҷикистон мешуморанд, вале мақомдорони тоҷик интернетро ҳам ба ин рӯйхат шомил карданд. тақрибан 90% шаҳрвандони Тоҷикистон ки ба сафи гурӯҳҳои экстремистӣ пайвастанд, аз тариқи интернет ба ин гурӯҳҳо ҷалб шуданд. маош намедиҳед, коршиканӣ мекунем. Ин аз зарбулаҷали муҳоҷирон ба кордиҳандаашон дар Екатеринбурги Русия. аз рӯи ҳисобу китобҳо ширкат аз мо 7 миллион рубл қарздор аст. ва ҳоло тафсири хабарҳо. Нурсултон Назарбоев раиси ҷумҳурии Қазоқистон ба далели сармохӯрдагӣ таҳти назорати пизишкон қарор гирифтааст. Дар ин бора рӯзи 11 октябр дафтари матбуотии раисати ҷумҳурии Қазоқистон иттилоъ дод. Имсол бори аввал аст ки хадамоти матбуоти Нурсултон Назарбоев аз беморӣ ва давраи дармони ӯ хабар медиҳад. Ин иттилоъ дар ҳоле нашр шуд ки бино ба навиштаи расонаҳои Қазоқистон як рӯз пеш Назарбоев дар маросими қабули эътимоднома аз сафирони кишварҳои хориҷӣ ҳузур дошт. Нурсултон Назарбоев тобистони имсол ба синни 76 расидааст ва аз дарозумртарин ҳокимони Осиёи марказӣ аст. Дар соли 2010 Қазоқистон қонун дар бораи раиси ҷумҳурӣ нахустинашро қабул кард ки бар асоси он ба Назарбоев унвони элбасӣ ё пешвои миллат дода шуд. баъди беморӣ ва даргузашти Ислом Каримов, раиси ҷумҳурии собиқ Ӯзбекистон, дар аввали моҳи сентябри имсол ин хабар боиси таваҷҷӯҳи расонаҳо шуд. Ислом Каримов рӯзи 2 сентябр дар 78 солагӣ бар асари сактаи мағзӣ даргузашт. дӯститонии ноҳияи шаҳри Туз дар нисбати яке аз кормандони комиссарияти ҳарбӣ ин ноҳия парванда боз кардааст. Ин парванда дар асоси шикояти ҷавони 17 сола оғоз шудааст ки мегӯяд ӯро кормандони комиссарияти ҳарбӣ бераҳмона латту кӯб карданд ва ӯ чанд рӯз инҷониб дар бемористон қарор дорад. дар зимн даъвати тирамоии ҷавонон ба сафи артиш дар рӯзи пеш оғоз шуд ва вазорати дифои Тоҷикистон эълон кард ки аллакай нақшаи даъват 50% иҷро шуда. ҳамасола зимни даъвати баҳорӣ ва тирамоӣ аз даъвати иҷборӣ ё аблаваи ҷавонон ба сафи артиш хабарҳо нашр мешавад. вазорати дифои Тоҷикистон вуҷуди аблаваро расман рад мекунад ва мегӯяд сафи ҷавононе ки ихтиёран ба хидмати ҳарбӣ мераванд афзоиш ёфтааст. чуночарои мавзӯъ дар гузориши Тоҳири Сафар. як ноболиғи тоҷик иддао дорад ки афсарони комиссарияти низомӣ дар ноҳияи шаҳри Туз ӯро латту кӯб карданд. ба гуфтаи ҷавон, афсарон беогаҳии пешакӣ ба хонаашон беиҷозат даромада ва ҷавони синну соли мувофиқ барои артиш наёфта ва баргаштанд, аммо баъди баргаштан ба иддаои ҷавон аз хонаашон пул гум шудааст. ба гуфтаи ин сокини шаҳри Туз, ӯ бо сари хуншор ба шӯъбаи умури дохилии ноҳия рафт, вале касе дар он ҷо ба додаш нарасид. табибон дар суҳбат бо радиои Озодӣ таъкид карданд ки ҳангоми муроҷиат ҷавони тоҷик хунрезии шадид дошт. мақомоти ноҳияи шаҳри Туз намояндагони комиссарияти низомӣ аз шарҳи ҳодиса худдорӣ карданд, вале додстонӣ ваъда додааст ки қазияро баррасӣ мекунад. дар Тоҷикистон мавсими тирамоҳии даъват ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ идома дорад ва мақомот мегӯянд ҷавононро зӯран ба артиш намебаранд. мақомоти Тоҷикистон ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ дар як нишасте дар шаҳри Душанбе ифротгароӣ дар Осиёи марказиро баррасӣ карда гуфтанд хатари ин зуҳуроти манфӣ барои кишварҳои минтақаӣ ва бахусус Тоҷикистон зиёд шудааст. дар ин нишаст коршиносони Аврупо изҳори омодагӣ карданд ки ба давлати Тоҷикистон ва ҷомеаи мадании ин кишвар дар заминаи ҷилавгирӣ аз тундгароӣ ва ифротгароӣ дар ҷомеа ва мубориза алайҳи ин падидаҳо тавсияҳои худро ироа кунанд. Шодмони Ятим яке аз ширкаткунандагони ин нишаст буд. дар конферонси байналмилалӣ дар Душанбе яке аз нотиқони аслии нишаст
ҳидоят бишчевич раҳбари намояндагии иттиҳоди аврупо дар тоҷикистон гуфт яке аз манбаъҳои сирояти ифротгароӣ ба кишварҳои минтақа бахусус ба тоҷикистон афғонистони ҳамсоя аст ки ноамнӣ дар он ҷо густариш ёфтааст. ما در اتحادیه اروپا آماده هستیم خودمان هم تحقیق کنیم و مکالمه با حکومت تاجیکستان را شروع کنیم و برای رسیدگی به تهدید تندروی و اکستریمیسم زمینه فراهم سازیم. مقامات رسمی تاجیکستان از جمله نماینده دولچیتان کل افزایش خطر افراطگرایی مذهبی در کشور را اعتراف کرد و مهاجرت را یک منبع دیگر پهن شدن تندگرایی خشونتبار و از جمله به صف گروه‌های افراطی به مثل گروه دولت اسلامی نامید. تقریبا 90% شهروندان تاجیکستان که به صف گروه‌های اکستریمیستی پیوستند از طریق اینترنت به این گروه‌ها جلب شدند. پرونده‌ها نسبت به شهروندانی که در جنگ‌های سوریه و عراق از طرف سازمان‌های تروریستی می‌جنگند نشان می‌دهد بیشتر از 85% آنها ضمن مهاجرتی کاری به چنین گروه‌ها جلب شدند. مقامات میگویند تاکنون بیشتر از 1000 شهروند تاجیکستان به سوریه و عراق رفته به صف گروه‌های تندرو و تروریستی پیوستند و ممکن است بعضی آنها به کشور برگردند و در داخل غایه‌های افراطگرایی‌شان را ترغیب و یا خرابکاری کنند. در همایش حامیان حقوق بشر از دولت تاجیکستان خواستند ضمن مبارزه با افراطگرایی حقوق مردم را پایمال نکنند. هر یک شخص مقامدار باید که حقوق و آزادی انسان را قانونگذاری جمهوری تاجیکستان را رعایت کند. همایش راه‌های حل تندگرایی و افراطگرایی از نظر آسیای مرکزی در چهارچوب هفته اتحاد اروپا در تاجیکستان صورت گرفت. شادمان یتیم، مردان محمد، آزادی دوشنبه. برنامه ادامه میدیم. روز سه‌شنبه مقامات ولایت فاریاب افغانستان اطلاع دادند که طالبان ناحیه غرماج این ولایت را به تصرف خود درآوردند. یک روز پیش در شهر محاصره شده لشکرگاه مرکزی ماموری ولایت جنوبی هلمند افغانستان ماشین سرشار از مواد منفجر ترکیده کمش 10 افسر پلیس را به هلاکت رساند. در عملیات ضد طالبان که با دستگیری ماشین‌های زیره‌پوش عملی شد، نیروهای امنیتی افغان طالبان سلاح به دست را به عقب پرداختند. بخش بزرگی ولایت هلمند تحت تصرف طالبان قرار دارد و نگرانی زیاد است که آنها لشکرگاه را نیز اشغال خواهند کرد. آخر هفته گذشته یک هیئت نظامیان بلندپایه افغان همراه با فرماندهان نیروهای بین‌المللی از لشکرگاه زیارت نموده وعده دادند که به اشغال شهر راه نمیدهند، ولی پیران قبله‌ها شکایت کردند که سربازان افغان از جنگ فرار میکنند. کارشناسان از آن ناراحت شدند که جنگ‌های اخیر در جنوب و شمال افغانستان به جریان بازگشت پناهندگان افغان تأثیر منفی خواهد گذاشت. این جوان یکی از هزارها افغان‌های فراری است که از پاکستان به افغانستان برمیگردند و در کشوری که 10 سال پیش ترک کرده بودند به آینده ناروشنی روبرو می‌شوند. بعد از 40 سال جنگ در افغانستان، در پاکستان رسما 1.5 میلیون گریزه‌های افغان ثبت نام شدند. از روی حساب سازمان ملل متحد این بزرگترین شماره پناهندگان ارزیابی می‌شود. اما بیش از 1 میلیون نفر دیگر بدون ثبت نام زندگی می‌کنند. اسلام آباد سال گذشته نقشه‌اش را درباره برگردانیدن گریزه‌ها اعلان کرده بود و فشارها را در این زمینه زیاد کرد. به ویژه بعد آنکه چند ماهی اخیر مناسبت افغانستان و هندوستان تحکیم یافته، روابط هندوستان و پاکستان بد شد و جریان بازگردانیدن فراریان نیز یک بار افزایش یافت. سمیع الله 32 ساله میگوید مثل بسیار از افغان‌ها به این مرکز هفته پیش آمده است. در پاکستان او تاجر بود و مغازه داشت. پس از آن که پلیس پاکستان فشار را شروع کرد، ما به خانه برگشتیم. آنها شب و روز ما را بی‌ضابطه می‌کردند و این ما را مجبور کرد که به خانه برگردیم. آنها منزل‌های افغان‌ها را تفتیش می‌کردند و برای ترک کردن از 10 تا 20 روز مهلت می‌دادند. ما را به شعبه پلیس می‌بردند و ما باید از 4 تا 5000 روپیه پرداخت می‌کردیم. سمیع الله در خانواده فراری ها در شرق پاکستان در شهر منسهره به دنیا آمده است. او هرگز شهروندی پاکستان را نداشت و همیشه افغان حساب می شد. پس از آنکه مناسبت افغانستان با هندوستان بهبود یافت، افغان بودن اکنون بر ضرری او کار می کند.
با مثل سمیع‌الله که میگوید از بازگشت به وطن خوشنود است، فراریان زیاد نیز از برگشتن خود خوشحالی میکنند. پلیس هر روز به فراریان مشکل ایجاد میکند. در آنجا برای کودکان ما مکتب نیست. کودکان من کلانند ولی به مکتب نرفتند. شرایط ما بد بود. شاعر بانو احمدزی 32 ساله منزلش را در شرق بغلان زمان خردسالی ترک کرده بود. بنا به معلومات سازمان ملل متحد، شماره فراریان برگشته اگر در ماه ایون 1433 نفر بود، در ماه ایول 11416 نفر و در ماه اوگوست به بیش از 60,000 نفر رسید. زیاده از 90,000 نفر از پاکستان به افغانستان آمدند و احتمال دارد که تا آخر سال تعداد آنها به 220,000 نفر برسد. ҳоло ба вазъи муҳоҷирони корӣ дар русия назар меандозем. масъула дар ҳудуди русия ҳазорҳо муҳоҷиронро барои фаъолияти ғайрирасмӣ дар сохтмонҳо бидуни додани маош аз кишвар хориҷ мекунанд. аммо бо амиқрафти буҳрон, баъзе ширкатҳои сохтмонӣ бо вуҷуди кори қонунии муҳоҷирон бо ҳар баҳона аз додани ҳақмузд ба онҳо сарпечӣ менамоянд. аз ҷумла яке аз ширкатҳои сохтмонӣ дар Екатеринбург 2 моҳ инҷониб намехоҳад ба сохтмончиёни ширкате ки аслан аз муҳоҷирони кишвар собиқ шӯравӣ иборат аст маош бидиҳад. ин сохтмончиён дар навбати худ таҳдид карданд ки дар назди бинои кордеҳ даст ба куршиканӣ хоҳанд зад. тафсилот дар гузориши Мумин Аҳмадӣ. хадича мегӯяд моҳи сеюм аст ки танҳо бо нону тухм рӯз мегузаронанд. оилаи онҳо аз 6 нафар аз ҷумла 2 кӯдаки хурдсол иборат аст. мардони хонавода дар сохтмон кор мекунанд. моҳи июн дар иншооти нав кор пайдо карданд, барои як муддат пеш пардохт гирифтанд. онҳо интизор доштанд ки дар моҳи август баъд аз ба истифода додани бино музди худро пурра мегиранд, аммо то ҳанӯз мунтазиранд. ман қарздор шудам, бояд баргардонам. ба ман аллакай таҳдид мекунанд. фоизҳо зиёд шуданд. гурдаҳои ман дард мекунад. ҳолам бисёр бад аст. ба зӯр барои дору пул меёбам. ҳар дафъа аз раҳбари ширкат пул мепурсам. ин хонавода аз он шукр мекунад ки ҳаддиақал сарпаноҳ доранд. аз манзиле ки онҳо иҷора менишастанд, баъд аз он ки натавонистанд пулашро пардохт кунанд, ронда шуданд. раҳбари ширкате ки онҳоро ба кор гирифта буд, раҳмаш омад ва хонаеро барои ин оила иҷора гирифт. аз рӯи ҳисобу китобҳо ширкат аз мо 7 миллион рубл қарздор аст. хуршед ғафуров пудратчии кулро дар назар дорад ки ширкати онҳоро барои анҷоми корҳои пардозгарӣ дар бинои навсохт ҷалб шуда буд. дар ширкати ӯ асосан муҳоҷирон кор мекунанд. ҳамаи онҳо фаъолияти қонунӣ доранд. ин ширкат ҳамчунин бо ҳукумати Екатеринбург низ ҳамкорӣ мекунанд. аз ин хотир ба гуфтаи хуршед ӯ ҳеҷ интизор набуд ки дар охири кор сохтмончиён ӯро барои ворид шудан ба иншоот иҷозат намедиҳанд ва баъдан бо таърихи рӯзи гузашта санадеро дар бораи сифати кори қабулшуда пешниҳод мекунанд ва аз пардохти маблағ раҳбари пудратчии кул нахост бо рӯзноманигорон вохӯрад. гузашта аз ин мегӯяд худи муҳоҷирон бояд ба ӯ барои бо нуқс анҷом додани корашон пул бидиҳанд. фаъолони урал муҳоҷиронро барои баргузор накардани тазоҳурот розӣ намуданд. ба ҷои ин онҳо нишасти хабарӣ ташкил карда ба додситонӣ муроҷиат намуданд. ниҳодҳое ҳастанд ки бо мақомот шариканд. дар навбати худ ширкатҳои сохтмонӣ вуҷуд доранд ки худро бо мақомот рӯйпӯш мекунанд ва бо ин корашон онҳоро зери зарба мегузоранд. додситонӣ баъд аз чунин ранг гирифтани кор ба таҳқиқи ҳодиса пардохт. ҳарчанд ширкати хуршед ғафуров аз ин пештар барои кӯмак ба мақомоти пулис муроҷиат карда буд. додситонӣ мегӯяд фаъолияти пудратчии кулро месанҷад. агар гуноҳи вай собит шавад, мувофиқи қонун ҷавоб хоҳад гуфт. аммо барои анҷоми таҳқиқот ҳафтаҳои зиёд лозим мешавад, вале сохтмончиён мегӯянд наметавонанд зиёд мунтазир бимонанд. онҳо 1 моҳ муҳлат гузоштанд, дар сурати ғайр дар назди бинои пудратчии кул хайма мезананд ва гирдиҳамоӣ мекунанд. ва як хабари дигар, вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон барои шиносоӣ шудани як ҷасади ҷавони тоҷик ва пайдо кардани наздикони ӯ кӯшиш дорад. сухангӯи ин ниҳод мегӯяд, ҷасади ҷавони тахминан 23 сола ки худкушӣ кардааст, як моҳи пеш дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дарёфт шуда дар сардхонаи ин ноҳия нигаҳдорӣ мешавад. аммо токунун шахсияти ин ҷавон ошкор нашудааст ва ҳеҷ нафаре ҳам аз наздиконаш аз худ дарак надодааст. танҳо ҳамин маълум аст ки марҳум мухлиси репсаро Бахтиёр Қосимов ва ё Баха 84 буда чанд рӯз пеш аз маргаш бо ин ҳунарманд
عکس گرفته است. اما بختیار قاسمов در صحبت با رادیو آزادی گفت که اسم جوان ففتیده را نمیداند. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان از شهروندان کشور خواسته است که در شناسایی جسد این جوانمرد مساعدت کنند. با همین خبرنشر نوبتی برنامه را پایان میبریم. اما شما میتوانید اخبار بیشتر از این را در وبسایت ما، صفحه های آزادی در فیسبوک، ادناکلاسنیک یوتیوب و همزمان رادیو آزادی برای تلفن های همراه پیدا کنید.